намояндаи футболи тоҷик дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё тими хуҷанд ки дар гурӯҳи F баромад менамуд, дар даври дуюм дар варзишгоҳи Долон Омурзоқи Фишари Бишкек бо тими Дордой рақобат кард. Бишкекиҳо дар ин вохӯрӣ бештар ба ҳамла мерафтанд, чунки ба онҳо танҳо пирӯзӣ лозим буду халос, вале тими кишвари моро ҳатто мусовӣ қаноат менамуд. Шояд низ ҳамин сабаб шуда бошад ки шогирдони Рустам Хоҷаев он қадар иштиёқи бозӣ кардан дар хати ҳамларо надоштанд. ҳамин тавр дастаи хуҷанди шаҳри Хуҷанд маротибаи нахустро хати марҳилаи плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи осиёро соҳиб шуд. ҳамакунун дар финали минтақаи маркази ҷоми конфедератсияи футболи осиё дастаи хуҷанд бо ғолиби гурӯҳи И мусобиқа Суғдиёни Узбекистон рақобат мекунад. макони баргузории финали минтақаи марказ баъди қуръапартоие ки 14 июл баргузор мегардад муайян хоҳад шуд. марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё ба анҷом расид. дар рақобатҳои гурӯҳи И мусобиқа ки дар варзишгоҳи маркази шаҳри Душанбе сурат гирифтанд, дар дораи даври сеюм дастаи Суғдиёна бо Алтинасир андари майдони рақобат шуд. ин бозӣ барои ҳар ду тим хеле муҳим буд. дар дақиқаи 20-уми рақобат ҳамлагари бо таҷрибаи ҷизақиҳо Ҷасур Раҳмонов ҳисобро боз намуд. қайд бояд намуд ки дар қисми аввал бозигарони тими Алтинасир хеле бозии шадид ва дағалеро нишон доданд, ки ин дар охири ҳамин нима бар зарарашон тамом шуд. раҳмон Муратбердиев корти зарди дуюмро гирифта майдон ба дар гардид. баъдан ҳариф аз ин камбудӣ ба хубӣ истифода намуда дам ба дам имкониятҳои хуби гозониро ба миён меовард. ва ҳамин буд ки дар оғози нимаи дуюм ба Ҷавоҳир Қаҳрамонов даст дод то бартарии Суғдиёнаро дучанд бинамояд. тақрибан 10 дақиқа баъд Ҷасур Раҳмонов мехост ба дохили ҷаримагоҳ партофте анҷом диҳад, вале ғайриинтизор дарвозабон аз мавқеаш берун буду туп дохили дарвоза шуд ва ҳисоб 3-0 гардид. баъди 3 голи зада бозигарони Суғдиёна каме ба фориғболӣ даст заданд ва Алтинасир ҳамлаҳои пайҳами худро созмон додан мегирифт. дар дақиқаи 65 Нурмурод Рӯзиев аз беруни ҷаримагоҳ бо як зарбаи муҳкам ба 3 голи Суғдиёна ҷавоб гуфт. ҳамин гуна дастаи Суғдиёна бо гирифтани 9 имтиёз ва садри ҷадвал хати марҳилаи баъдии мусобиқаро ба даст овард. дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дастаи клуби марказии варзиш Артиш ва Нефчи Қирғизистон ба ҳам омаданд. пеш аз оғози бозӣ сармураббиёни ҳар ду тим хоҳиши зиёди бо ғалаба ҷанбаст намудани мусобиқаро доштанд, вале кӯшишҳои дуҷонибаи шогирдонашон ягон самаре наовард ва вохӯрӣ бидуни гол ба анҷом расид. ҳаминро метавон зикр кард ки нисбат ба тими Нефтчӣ шогирдони Амин Субҳонӣ имкониятҳои хуби голзаниро махсусан дар дақиқаҳои охири рақобат ба вуҷуд оварданд, вале хати дифоии тими қирғиз хуб истодагарӣ намуд. ҳамин тавр клуби марказии варзиш Артиш аввалин иштирокашро дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё бо гирифтани мақоми сеюм дар гурӯҳ ба анҷом расонид.